дастаҳои мунтахаби наврасони Тоҷикистон, Эрон, Ӯзбекистон, Туркманистон, Афғонистон ва Қирғизистон иштирокчии чемпионати КАФА 2019 мебошанд. Ба ҳамин хотир дар толори меҳмонхонаи Тоҷикистон бо иштироки сармураббиёни 6 мунтахаби иштирокчӣ ва рӯзноманигорон нишасти матбуотӣ баргузор гардид. Дар рафти нишаст сармураббиёни дастаҳо ба саволҳои рӯзноманигорон посух гуфтанд. Сармураббии мунтахаби Эрон зикр кард, ки мо пеш аз ин мусобиқа дар як мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ дар Чин иштирок доштем ва ба ин чемпионат низ бо як тайёрии ҷиддӣ омадаем ва умедворем, ки ба ватан дасти холӣ барнамегардем. Дар навбати худ Воидулло Воидӣ, сармураббии наврасони Афғонистон, қайд намуд, ки мақсади асосии иштироки мо дар ин мусобиқа барои интихоб намудани бозингарони беҳтарин мебошад. Алишер Турдиев, сармураббии мунтахаби то 16-солаи кишвар, зикр кард, ки барои мо иштирок дар ин мусобиқа ин пеш аз ҳама барои омодагӣ ба марҳилаи интихобии чемпионати Осиё 2020 мебошад. Ҳамчунин сармураббиёни дигари дастаҳо низ як аз омодагии тимҳои худ қисса карданд. Хотиррасон менамоянд, ки ҳамаи бозиҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ва Ҳисор мегузаранд. Ин мусобиқа барои дастаи мунтахаби наврасони мо давраи омодагӣ ба марҳилаи интихобии чемпионати Осиё 2020 маҳсуб меёбад, ки аз 14 то 22 сентябр дар Урдун доир мегардад. Дар марҳилаи интихобии чемпионати Осиё 2020 дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар гурӯҳи А бо дастаҳои мунтахаби Урдун, Непал, Шри-Ланка ва Кувайт бозӣ мекунанд. Дар даври аввали чемпионати КАФА 2016, ки 26 июл баргузор мегардад, миллипӯшони мо бо ҳамтоёни худ аз Ӯзбекистон дидор мекунанд. Қирғизистон бо Эрон ва Афғонистон бо Туркманистон рақобат хоҳанд кард. Ёдовар мешавем, ки ин мусобиқа ба таври даврӣ сурат мегирад.